ҳамҷорон азиз салому алайкум. имрӯз 2 августи соли 2025 мебошад. қарор дорем дар боғи ман ва ба шумо якта ангурро нишон медиҳам. номи ангур паҳлавон. ин номи русиш богатир мондагӣ. ман ҳамин паҳлавон. ин дар ҳақиқат ангури паҳлавон аст. ина бинед. калони донаро бинед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. туташро ман канам. ино бинед. дар ҳақиқат ин паҳлавон ангур аст. калониро бинед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ман як чашида ба шумо маззаи ҳаминро гуфта диям. беҳтарин ангур. ҳамин токи калонро худо хоҳад мо дар фурӯш мемонем, мефурӯшем. чунки ба мо замини холӣ дар кор аст. ин токро ман дигар ҷо кӯчондани ҳастам. барои ҳавай кадоми ҳамин токро харидорӣ кардани бошад, марҳамат ба ман муроҷиат кунад, савдо мекунем. ман ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. ин буд ангури баҳодур богатир. калон аст. дар ҳақиқат ниҳоят калон аст. барои муқоиса нишонтӣ ҳам меоям. инҷа бё. ана ин ангури ҳусайнии худомон аст. барои муқоиса акун дута ҳусайна бинеду якта богатира бинед. ҳоли бо як ҳусайни дигар мондан дар кор ки ин баъд баробар шавад. сета ҳусайни баъд баробар мешавад ба якта богатир. ана ҳамдиёрони азиз, ин аст ангури богатир. дар паноҳи худо бошед.